расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук байни ду ҷангвари бебохт Мавсар Евлоев бо рекорди 16-0 ва Брайс Митчелл бо рекорди 15-0 рӯзи 6 ноябр дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворо оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар доруҳои гиёҳӣ ва аз ҳама муҳим он аст ки доруҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Дэниел Кормие боварӣ дорад ки муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва чемпиони UFC дар вазни миёна Исраил Адесаня муҳорибаи хеле калон шуда метавонад, агар ки UFC чунин муҳорибаро ташкил кунанд. Чимаев барои вазни ним миёна вазни хеле зиёд кам мекунад. пас чаро ки ӯ дар вазни миёна наиста? ҳозир чемпион Исраил Адесаня бо Алекс Перейра муҳориба мегзаронад ва бо эҳтимоли калон ғолиб мешавад ва баъд дар вазни миёна барои Адесаня рақиб намемонад. пас чӣ мешавад ки агар Ҳамзат ҷангвари ин вазн шавад? ба назари ман муҳориба байни Исраил Адесаня ва Ҳамзат Чимаев муҳорибаи хеле калон шуда метавонад, гуфтааст Кормие. ва дӯстон, дар ҳақиқат Ҳамзат аллакай дуюм маротиба аст ки вазни ним миёна карда наметавонад ва боз дар вазни ним миёна Камару Усман зидди Леон Эдвардс реванш мегзаронанд. а дар вазни миёна боша Адесаня ҳамаи довталабонро шикаст додааст ва агар ки ӯ Алекс Перейраро шикаст диҳад, пас дар ҳақиқат барои Адесаня дар вазни миёна рақиб намемонад. аз ҳамин сабаб ин имконияти хеле хуб барои Ҳамзат Чимаев аст. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов имрӯз як эълони хеле шавқовар кард ки ҳамаи мухлисонро дар фикр гузошт. Нурмагомедов дар саҳифаи твиттери худ чунин суханҳо навишт: ман фикр мекунам ки Чарлз Оливейра ба Абу-Даби намеояд ва UFC ба ҷои ӯ Бенил Дариушро мемонанд. фарқ надорад ки рақиб кӣ мешавад. Ислам Махачев дар роҳи беҳтарин дар ҷаҳон шудан дар UFC 280 аст, навиштааст Нурмагомедов. ва дӯстон, ростӣ ин хеле эълони шавқовар аст. ду савол пайдо мешавад. якум савол: барои чӣ Ҳабиб чунин фикр мекунад? ва дуюм савол: чӣ сабаб шуда метавонад ки Оливейра ба Абу-Даби намеояд? ҳозирашда ҷавоб нест дӯстон. аммо шаби гузашта Бенил Дариуш гуфт ки ӯ дар ҳақиқат ҷангвари эҳтиётӣ дар муҳорибаи Ислам Махачев ва Чарлз Оливейра мешавад. биёин суханҳои Дариушро гӯш мекунем. ба ман менеҷерам гуфт ки ту ҷангвари эҳтиётӣ мешавӣ ва агар ки ягон кор рух диҳад, пас ман ба муҳорибаи унвонӣ баромада яктои аз онҳоро иваз мекунам. ман вазни чемпиониро бе ягон проблема мекунам. барои ман ин проблема нест. дар муҳорибаи охирони худ ман вазни чемпионӣ карда будам. ҳозир ман барои муҳориба зидди Матеуш Гамрод омода шуда истодаам ва муҳориба 3 раунда мешавад ё 5 раунда барои ман фарқе надорад. гап дар суръат аст. дар муҳорибаи 3 раунда ман муҳорибаро бо суръати баланд оғоз мекунам, а дар муҳорибаи 5 раунда боша оҳиста оҳиста. а оиди омода шудан махсусан зидди Ислам ё Оливейра чунин мегӯм: дар чунин сатҳ ту бояд ки ҷангвари ҳаматарафа бошӣ, то ин ки оиди ин гуна чизҳо ғам нахӯрӣ. вақте ки муҳориба оғоз мегарда, ҳамаи кор худаш рост меояд, гуфтааст Дариуш. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ислам Махачев ва Чарлз Оливейра дар турнири UFC 280 баргузор мегардад ва муҳорибаи унвонӣ шуда муҳорибаи асосии турнир мешавад. ҳамчунин дар ин турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни Бенил Дариуш ва Матеуш Гамрод мешавад ва ин муҳорибаро дар карди UFC 280 ба он хотир монданд ки мабодо Ислам ё Оливейра ба муҳориба баромада натонанд, пас Матеуш ё ин ки Дариуш онҳоро иваз карда тавонанд. дӯстон, ростӣ як чиз хавотир мекунад ки ҳам Ҳабиб ва ҳам Дариуш оиди ин мавзӯъ дар як рӯз гап заданд ва чӣ гап шуда истодааст ҳеҷ кас намедонад. аммо мо умедвор мешавем ки ягон гап намешаваду муҳорибаи Ислам зидди Чарлз баргузор мегардад, чунки ҳамаи мухлисон маҳз ҳамин муҳорибаро дидан мехоҳанд. дӯстон, ба фикри шумо ин муҳориба баргузор мегардад ё ин ки дар ҳақиқат ягон кор рух медиҳад ва ин муҳориба барҳам мехӯрад? фикротонро нависен, дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.